Салом. Салом ба ҳама бародароне ки моро тамошо мекунанд, гӯш мекунанд ва дар ғарибӣ ҳастанд, худ дар Тоҷикистон ҳастанд. Саломи гарми ҷӯшона аз шаҳри Кӯлоб ба шумо мерасонам. Дӯстони азиз, фаромӯш накунед ки ба пуррагӣ тамоми гӯшаву канори Тоҷикистонро, на танҳо Кӯлоба, аз канали мо мебинед. Ба ҳамин хотир подписатсия кунед, наворҳои беҳтаринро тамошо кунед. ҳозир мо дар шаҳри Екатеринбург ҳастем. канали Я Таҷик Самбои ТВ Екатеринбург дар хизмати шумо аст. Марҳамат. Кӯлоба тамошо кунед. Бародарони азиз, мо дар шаҳри Кӯлоб, брадмон ай шаҳри Кӯлоба дар хизмати мо, соҳиби Некси, инаи бародармон ай худи Вахш. Ҷамъ гапо. Ман хай душанбе омадам ин бачаҳоро хабаргирӣ. Чандин сол аст ки мақсад мо Кӯлоба ба ин намуд надида будем. Акнун омада ин хай бародаро ки дар шаҳри Кӯлоб дар хизмати мо аст ва дар хизмати шумо аст. Бародарони азиз, мо дар даруни парки шаҳри Кӯлоб шидем. парки шаҳри Кӯлоба дар шаҳри якум бора маҷлисем. алайкум бародарони азиз, ҳозир мо дар Кӯлоб ҳастем. парки Кӯлоба ба пуррагӣ наворбардорӣ мекунем. парки нава дар ютуб мегузорем барои шумо дӯстони азиз. наворҳои нав ба навро интизор шавем. салом ба ҳаматон аз шаҳри Кӯлобҷон. касе ки мо дар алоқа кардани номерои телефонро дар болои экран аст. бовар кардем ки мо дар шаҳри Кӯлоб ҳастем. Кӯлоби бостонӣ. ҳамаи шуморо аз шаҳри Кӯлоб салом мегӯям. салом алейкум дӯстони азиз, ина мо дар шаҳри Кӯлоб ҳастем ва саломи худро аз шаҳри Кӯлоб ба шумо мерасонем. дӯстони азиз, бо мо бошед, тамоми шаҳри Кӯлобро ба пуррагӣ тамошо кунед. азиз, мо дар парки шаҳри Кӯлоб ҳастем. бо мо бошед, шаҳри Кӯлобро бо пуррагӣ ба пуррагӣ тамошо мекунем. Конечно, интереснее.